ширкат барои ҳавасманд гардонидани кормандон тӯҳфаҳои беҳтарин гузоштааст. тӯҳфаҳо аз мукофотҳои пулӣ саркарда то автомошинаву зиёрати хонаи худо яъне ҳаҷ, ҳамчунин хонаи якҳуҷрага дар шаҳри Душанбе аст. барои ба даст овардани тӯҳфаҳои ширкат шумо ба ширкат обуна мешавед, ҳамроҳи худ боз 2 нафари дигарро мебиёред. ин 2 нафари шумо ҳамроҳашон боз 2 нафар мебиранд. ҳамин гуна кор худаш пешрафтан мегирад. баъдан шумо мебинед ки аллакай дар зинаҳои боло қарор доред ва насиб карда бошад ин тӯҳфаҳо насиби шумо мегардад. боз ҳам такрор мекунам, барои маълумоти пурра дар бораи ширкат фаҳмидан марҳамат рақамҳое ки дар экран ҳаст нависед, ба шумо мефаҳмонанд. اینا دوستان عزیز اوقات ما در دخوفکه تیار شد. اینجا پمیدور پودرینگ سالاد کردم. دوستان عزیز این چی نیست، سوختگی نیست، این چیه؟ کچوپ. 2-3 بار چی کردم؟ در دخوفکه روی کردم، بالای امی اکرچکوره کچوپ شکیدگیم. این طرفش در بالای رشوتکه موندگی بود. این طرفش چیه؟ کچوپ شکیدگیم. این خیلی عجیب بودی، اولام پختگیه. مرغوی من سوچنی картошкаошам ҳам хеле молоима. И овқати диетический. ҳазор раҳмати худо. дӯстони азиз, навораи маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, фикри ақидаҳои худона менависед. худояш мо розӣ боша. ҳамаи шуморо дӯст медорам. чӣ хеле навор кардан, чӣ хеле навор кунам барои шумо, дар комментария бинависед. иншалло ки барои шумо навор мекунам. хай ба мо иштиёи таом касоне хӯрдес аст, ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, мо инҷа қати Умару Фотима ашан омадем. чанд қашиди ҷона бурдем будакора зиқ шидиян бо як-ду чиз барои мактаб шумо дар кор будай. хариданӣ омадан, ҳамахая прогулка мекунем, мерем. ҳаво хунукай, берунам намебуроян. дига гуфтам хай биёами торгови центр мерем, мегардем. ҳар кас худашда ҳар чӣ выбор кардест. дӯстони азиз, иҷа ман озвучка кардам. 1 сентябрда ами духтарчамда 4 парформа харидагӣ будам. медонистам ки тез чиркинӣ мекунам, вале босуша тез мешум гуфта 4 пар харидагӣ будам. ина мактаб уже ними сол гузашта, ягон либоси духтарам дар танааш чен неста, ҳамаш танг шуда. байна рафтам ай магазини детский мир, хай ганда скидка будааст. инам хеле мерид кардем, кадомеша ки маъқул кард. ҳамвоша гирифтем духтарчамда. хай кадоме хариданияй марҳамат детский мирда. ана ин формара мо 500 рубл харидем. ма ира 2200 рубл харидагӣ будам сентябрда. дӯстони азиз, иҷа ман чӣ тайёр мекунам? Меренга. ба фикрам ки номаш меренга. инҷа 3 дона сафедаи тухмайёр, 3 дона сафедаи тухмай, кам тарак намак дохтам. озеқта шакараш мерезем. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. اینجا
Aromatizatör می‌دوزم یک کارت یک. بسم الله الرحمن الرحیم. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى